Замоне ки марги Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фаро мерасад, ба масҷид меояд ва мегӯяд: ҳар касе ки агар аз ман қисос дорад, имрӯз вақти қисос гирифтанه. Ҳама ба гиря мешан: ё Расулуллоҳ, чӣ касе метавонад аз шумо қисос бигирад? Яке аз асҳоб мехезад аз ҷояш ба номи Аккоша, саҳобаи Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам, мегӯяд: ё Расулуллоҳ, ман аз шумо қисос мегирам. Ҳама дигар саҳобагон ба ҳайрат меафтанд: чаро Аккоша инчунин мегӯяд? Мегӯяд: ё Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, замоне ки дар ҷиҳод будем, шумо бо қамчин дар пушти ман зада будем, ман ҳамон қисосро мехоҳам аз шумо бигирам. Расули муаззам, раҳматан лилъоламин, ҳабиби Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд: наздик биё, эй Аккоша ҷон. Мегӯяд: қамчинаш битин то инки қисосро бигирад. Аккоша қамчинро ту даст мегирад. Расули Худо дастони муборакро ту девол мегузорад, мегӯяд: эй Аккоша, акнун бизан, ки Абубакр ёри вафодори Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мехезад. Эй Аккоша, чӣ кор мекунӣ? Ту магар қалбат мешавад ки маҳбуби Худоро озор бидиҳӣ? Маро ҳазорҳо бизан, вале Муҳаммадро назан. Эй Аккоша, ҳарчӣ ки бихоҳӣ аз дороии дунё бароят медиҳам, хоки поят сурмаи чашмонам шавад. Эй Аккоша, ҳабиби Худоро озор надиҳ. Аккоша мегӯяд: намешавад, ман қисоси худро мегирам. Ҳазрати Умар мехезад, шайтон мешунид. Агар Умар ту як кӯчае гузар карда, дигар аз он ҷо убур намекард. Мегӯяд: эй Аккоша, ҷони ман қурбонат бошад, ҳар адолате, ҳар савобе ки кардам, ҳамаро ба ту мебахшам. Биё маро ҳазорон дар пӯш не, дар сар бизан, вале ҳабиби Худоро озор надиҳ. Аккоша қабул намекунад. Усмони Зуннурайн мегӯяд низ инчунин қабул намекунад. Ҳазрати Алӣ каррамаллоҳу ваҷҳ мегӯяд инчунин қабул намекунад. Мегӯяд: ман қисоси худро мегирам. Тамоми ёрон ҳама ба фиғон медароянд. Аккоша, чӣ гуна он қалбат мешавад ки ту пушти ҳабиби Худо қамчин бизанӣ? Аккоша мегӯяд: ин қисоси мане, ман мехоҳам бизанам. Ту пушти Расулуллоҳ қамчин дар даст истода. Аккоша мегӯяд: ё Расулуллоҳ, ту он замоне ки шумо маро ба қамчин задӣ, тани ман урён буд, вале шумо танатон пӯшида аст. Ин гуна қисос намешавад, шумо ҳам тани худро урён бикунед. Расули Худо куртаи муборакро боло мекунанд. Аккоша мебинед, оғӯш мекунад Расули Худоро, бӯса мекунад аз муҳри нубувват. Мегӯяд: ё Расулуллоҳ, маро бубахш ки ман барои муҳри нубуввати шумо ин корро карда будам. Сарро дар пеши пои ҳабиби Худо мегузорад: ё Расулуллоҳ. عکاشه را ببخشید. شما گفتین هر کی موری نبوت را ببینه آتش دوزخ بر او حرام میگرده. از این سبب من این کار را کردم. کجا با یک قمچین شما عکاش آزار یابه؟ از چشم من مار بیگزه و در پای شما خار نخله. ای حبیب خدا، ببینین رسول خدا برای حق، برای آزار دادنی کسی تنی خود را عریان کرد و از عذاب الله ترسید. ولی امروز من و شما هزاران حق میخوریم. بیای اکنون توبه بکنیم. زود است، زود است که به وطن اصلی خویش برگردیم. همیشه یک سخن میگیم، وقتی که از دنیا گذشتیم بعد مردم میفهمند که ما خاک قدم شما بودیم و خلاص. وقتی امروز یک نفر صحبت میکنه داره اشک میچکه، همه میگن این خود نشاندهی و فلان و فلان. اون چشم را خدا کور میکنه وقتی که از برای ریا کسی گریه کرد و برای ریا صحبت کرد و برای ریا یک کاری را کرد، برای خود نشاندهی. الله از قلب من و شما آگاهه. خداوند ایمانهای ما و شما را مستحکم بگرداند تا اینکه هرگاه صدای قرآن و صدای حق را شنیدیم اشک من و شما مثل باران بباره. چقدر قلب انسان، وجود انسان، روح انسان آرامش پیدا میکنه.